салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи алайкум бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва бисёриё нашоти шӯрпавиёр, баргалка, перефоратор, сементҳо мепурсидем ки кадом намуда шӯртаре ё кадомша бисёртар истифода мебарӣ. Бародаро дорем ина шӯрпавиёи оригинал ва мақсад 100% гарантияш қад ҷолибгоҳ як батариш қати 3-4 сател лой озод сатели пир шпаклёвка шудагӣ махдам ана баъзан ҳолати шудагие ки 5-6 сателам шудагим яки то 3-4 сатела бисёр вақт шудагим ба як батарӣ не ки як батариш қати грета 2 паталок озод задагим бародаро ба як батарӣ ҳами шӯрпавиёр 2 паталок задагим ана шӯрпавиёри пластоям ҳаст амас пластои шешонтон метам пластои ай оригинал баъд хитон фарқ мекунем бародаро не шӯрпавиёри пластоя бародаро бешоткай пластоя нигоҳ кунем мо амира 270 сомон ба 250 сомонӣ харидардем амира барои нами мебели магазини ҷамъ кардан пластои ҳам безебӣ дорад ки нигаҳ кунад инам истифодаш бурдем ҳам зурш намерасад ина қувва надора намерасад зурш баъд бо ин шӯркаш мечаспад ина мешавад бисёр вақт ғам мета афтолиш мекунӣ руғаниш мекунӣ туда-суда корош бисёре бародаро ана ира як тараф мемонем шӯрпавиёри оригинал ина бародаро ай фирмаи вкан 100% ҷолибгӯ гарантиш қати документош ҳастай 2 табатари 16 ватта дора ина бародаро барои ина метавонем истифода барем барои мебел барои фигурни паталок удобни майда ки фасонад ина нигоҳ кунед секочай скорсош бо айҷа алиш мешавад ина якм диюм скорсора бародаро ина нигоҳ кунед чӣ қадр оригинали фасонад бо талоншам ҳастай бародаро бародаро нархи шӯрпавиёр мо 350 сомона ки ҷои хоҳем дастсафкаш мекунем дастсафкаш аз ҳисоби мо бе пул ройгон мешавад бародаро ки ҷои хоҳем мо равонаш мекунем равон карданаш иншоалло ки проблема намешавад бародаро ӯ якм шӯрпавиёр мо буд ана мезарем ба қисми дуюм шӯрпавиёр иш калонай иш хеле гуфта бузем ина дакми дора 100%. ҳамаш саволу ҷавоб бошад ки батариш 20 ватта ина бародаро иҷа заира чешон мета ям бешоткай бародаро скосора якм диюм майда ки удобни вазнини бадам нестай шӯрпавиёр бародаро ма 4 сател ҷои шида 6 сател 5-6 сател шпаклёвкаам шудагим бародаро клей кафел 4 сател род банам 4 сатели шудагим ба як батариш ана ба ами як батареи ами бародаро 2 паталоки бастена они задагӣ тамом кардагим як батареи заида 40 расондагия 100% оригинал саволу ҷавобаш қати иншоалло гарантия метем дастсафка ки ҷои хоҳед бародаро дастсафкаш бе пул мешавад ҳисоби мо дастсафка бе пул нархиш 450 сомонаи бародар ина бародаро чизи асосӣ бисёриё барои свед мақсад ҳозир айни свед мурие ҳама медонанд дар қишлоқҳо свед мурдагия бародаро бисёриё дар ин чиз дар корай и гандаи бад дар корай момент мешавад ягон оҳан мегӯй бигӯм ё ягон кори баргалкагӣ мегӯяд ждат мекунӣ то бегара ки свед гирён шавад баъд мақсад кор мекунам баргалка овардем бародаро ай фирмаи вкан ишам баргалкаи оригинал аст саволу ҷавобаш қайд бародаро нигоҳ кунед на майдаи бадай на калони бад баргалкаи нормални гизалай бародаро 20 ватта батареёи калон як батареи қати як рӯз то бегара кор кунӣ ҳеҷ намешавад заидатиш қати то бегара мебара бародаро инҷа тарзи коркуниша ина кнопкаш хай дора ключ защитник ҳамаи чӣ дорад қатиш бародаро инҷа скорсора скорсоша метавонӣ худат бо алиш кунӣ бародаро ина скорси пастсараи скорсош бо анаира мезиса ина скорсош баланд мешавад нигоҳ кунед бародаро скорси баланд дорад 2 скорсора бародаро бе паром метавонед кор кунед истифода барем лӯбои намуди оҳана мебарад бародаро мо гуфта намонем ки дастсафка лӯбои шаҳр ноҳияи тоҷикистон ҳастем лӯбои ҷороӣ мекунем
нархш 850 сомона баргалка. Ддора батарея дора, зарядка дора, зашивни ключ, ҳама чиш қатиша. Метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед, ишорати равонтон мекунем.